Ҳамин навора то охира тамошо кунен, духтаро, бовар кунен, ку ҳамин қадар нигоҳ кунен, пижамои фасон ҳастай, турецкиҳои оригинал, ҳамаша арзон кардагиян, духтаро, 140 сомон. Кадомеша мегирен, 140 сомонӣ. Туркӣ двойкашам аст, тройкашам астай, модел бисёрай. Ман фақат якчанд намудча гузоштагием. Шумо нависен, расмоша партоян, як боракак бинен да, фасоноша чӣ хел бисёрай. Баъд медонед, размерҳои калонам ҳастай, размерҳои майдаям ҳастай. Арӯсако, духтаро, занҳо, тамоми фасонотона меёбен. Ҳамин чиз арзони арзон, 170, 180 кам нест, лекин и духтараки бора худаш мебиёра, ина 140 сомон. Марҳамат, духтарако, 140 сомон. Чӣ хеле гуфтум, модел бисёр дора. Баъд то охири навора тамошо кунен. Медонен, чӣ доран? Бо пойафзолҳои турецкӣ доран, халатҳои туркӣ доран. Ҳози ваёшам нишон метам тона. Нигоҳ кунен, охи чӣ хел хушрӯай, шута шута мепӯшени пижамора, ҳеҷ чӣ намеша. Духтаро, бо дили пур метавонен харидорӣ кунен бо нархи арзон. Донен, ки ҳам нархаш арзонай, ҳам мисол сифаташ олияй. Анаи двойкачаша бинен, духтаро, ира бинен, чӣ хел хушрӯай. Аз ин моделако бисёр дора. Шумо нависен, дигароша расмоша партоя. Ана баъдан пойафзолҳои авша, оригиналош авшаям бинен, чӣ хел поделка бисёр буромадагай. Духтарак худаш бора мебиёрай Турция. Ина, марҳамат, дар кортон боша, оригиналош 160 сомон. Марҳамат, аз ина модел бисёр дора. Нависен, расмои ваёшам партоянд. Духтаро, ҳози авша аз 180 поён нест, лекин ина духтарак барои шумо 160 сомонӣ кардагиай. Инчунин анаи модели халата нигоҳ кунед. Ҳамин халат 900 сомоная, лекин и духтараки хушрӯ нархша барои шумо 650 сомон кардагиай. Марҳамат, ина каседа дар корай, 650 сомон. А и моделш боша 700 сомон. 900 сом кам нест ҳамин моделя, лекин хоҳараки мо барои шумо 700 сомон кардагиай. Интихоб кунед, даравак бурда мерасонандтона. Духтарако, нависен.